ба шабакаи қадамшои соев обуна шавед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед ба шабакаи қадамшои соев. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар зери навор нависед. дӯстони азиз, номре ки дар болои экран мемонам, ҳатман занг занед, барои худтон билети арзон дарёфт намоед. як-ду рӯз пеш як қиссара мондагӣ будам. Дар охири навор гуфтагӣ будам ки қисса давомаш камтарак безебай. агар ки шумо хоҳиштон бошад, мехонам давомша. агар ки хоҳиш надошта бошед, давомша намехонам. хай бисёр навистем ки хай давомша мехоҳем, давомша гӯш кардан. имрӯз ман давомша пешкаши шумо мегардонам. ягон одаме ки дилиш тарс дошта боша, ягон кӯдак бошад, синни солаш норасида, илтимос гӯш накунед, барое ки ахираш беҳад қиссаи намешидание бигем мешавад. хай нак мехонам, шумо худтон гӯш кунед, фаҳмед. давоми қиссаи арӯси ваҳшӣ. ба номусаш дастдарозӣ карда, баъди ин кор тамоми ҷисму ҷони духтар месӯхту афгор гардида буд. тамоми либосҳояш дар баданаш пора намуда буд. ҷавон мисли ҳайвон ваҳшӣ бо либоси нимӯриён ва чашмони пуррашки духтар аз ҷояш хесту намедонист чӣ кор кунад ва ба куҷо равад. дар ин вақт чашмош ба ғайрат афтод, ки ба ҳолаш ба истеҳзно писханд мезанаду аз кори кардааш қаноатманд буд. духтар бо нафрат сӯи ҷавон туф карда мехост сӯи хонаашон равон шавад, аммо ҷавон ӯро бори дигар ба замин хобонда ва ба зурӣ зиёд дубора коми дил ситонд. духтар нафастанг гардида аз зурии дарди ҷонкоҳ духтар беҳуш гардид. аз ин хоби пурдаҳшат бедор гардида ҷисмашро хаставу бемадор дарёфт. асабҳояш хароб, табаш хира буданд, нафасаш дар гулӯяш печида буданд. муддати зиёд ба худ омада натавонист. ҳарчанд мехост ки аз ҷояш бархезад, аммо тамоми ҷисмаш ранҷур буданд. бо асаби хароб ва бо азобе аз ҷояш бархест ва сараш давр мезад. ба берун баромад, ки касе аз хонагиҳояшон набуданд. ногаҳ чашмаш ба модараш афтод. инони гирьяро сар дод. очаҷон, ман ғайратро намехоҳам. ҳозир як хоби безебе дидам. ӯ маро дасти зурӣ кард. ман ӯро чашми дидан надорам. магар одам ба хобаш бовар мекунад? беақла ки ман. ғайрат бачаи беозор, вай беозор нест. маро чунон азоб дод, ки то ҳол тамоми ҷонам дард карда истодааст. гапро кам карда тайёриятро бин. оча, ман зани ӯ намешавам ҳеҷ гоҳ. тӯи арӯсии ҳуснияву ғайрат оддиву хоксорона гузашт. шаби аввали арӯсӣ фаро расид ва духтарро ғам гирифт. ғайрат ба ӯ наздик шуду ҳуснияро даҳшат фаро гирифт. домод мехост ба арӯсашро навозиш кунад, аммо ҳусния шавҳарашро ба худ наздик шавӣ намемонд. ҳарчанд кӯшиш мекард, ки арӯсашро ба болои бистар арӯсӣ хобонад, аммо ҳусния ба тамоми қувваташ муқобилият мекард. азизакам, ба ту чӣ шуд? чаро маро намехоҳӣ? ман метарсам. ба ман наздик нашав. мардум чӣ мегӯяд, беақл? чӣ хел метавонам ба зани никоҳии худам наздик нашавам? ман аз ту сахт метарсам. ту дар хобам маро таҷовуз кардӣ. ҳоло ҳам маҷбурам, ки таҷовузат кунам, гуфта либосҳояшро баровардан гирифт ва наздик омаду либоси ҳуснияро низ аз танаш бо зурӣ кашидан гирифт. ниҳоят либоси ҳуснияро даронда аз танаш кашиду бо тамоми қувват ӯро ба ҷогаҳ кашола карда овард. арӯсро таҳшат фаро гирифта буд ва он лаҳзаи хобаш дар пеши назараш ҷилвагар шуд ва пеши назар он рафтори манфурӣ дар хобаш дида ва дарди ҷисмаш низ падид омад. бо чашмони даҳшатзада
менигаристу ғайратро тавалло мекард ки ин корро накунад. аммо ғайрат ин таваллои ӯро нозу нӯзи духтарона мепиндошт. мехост аз лабони арӯсаш бусаҳо ситонад. ҳусния авзои беҷо дошт ва нимхез шуда тамоми бадани домодро газидан гирифт. ғайрат ки аз зарби дандони ҳусния ҷонаш ба дард омада буд, яке ҳушёр шуда аз афти ваҳшимонанди арӯсаш тарсид. ҳусния ҳамно ба шавҳараш дарафтода бадани уриёни ӯро ҳам мегазиду ҳам мехарошид. аз ҷои пайи нохуни ҳусния хун мешорид. ғайрат хунро дида ба даҳшат афтода буд. ҳарчанд мехост дастони ҳуснияро дорад, аммо намешуду. ин лаҳза арӯс ба даррандае ки ташнаи хуни саёдаш аст монанд гашта буд ва дар бадани домод дигар ҷои ободӣ набуд. аз харбу зарб ва бардоштузан ғайрат хаста гашт. дигар мадори дасту пои домод хушк гардида буду қуввати муқобилиятро надошт. ҳусния бехудона ҳамно мегазиду мегазид ва оромиро намедонист. он лаҳза чунон қувваи ахирамани арӯсро фаро гирифта буд ки ҳатто пурқувваттарин дасту бозу ҳам наметавонист боздорадаш. ғайрат ниҳоят аз ин даҳшати гӯшношунӣ талхакаф гардида дилаш тоб наоварда ва бемадор зери пои арӯс ҷон дод. аммо арӯс ҳамно ором намегирифт ва то худаш хаста гардидан ҷасади беҷони домоди бечораро афгору хуншор намуд. дар берун бошад, садои доду фиғон ба гӯши янгаҳо ҳам мерасид. аммо онҳо ин корро мисли ҳодисаи муқаррарӣ ҳамаи домоду арӯсон пиндошта гумон мекарданд ки ҳусния ба осонӣ тан доданӣ нест ва аз ин хотир бардорузани ҳаёҳӯӣ карда истодаанд. баъзан садои хандаву гирьявии арӯсро шунида ҳатто шарм медоштанд ки барои духтари бешарми хешашон чаро янга шуданро ба гардан гирифтанду пагоҳ шояд шарманда мешаванд. онҳо гумон карданд ки ҳусния бокира нест. аз ин хотир намегузорад ки домод аз ӯ коми дил ситонад. садои норозигиҳои домод низ ба гӯшашон расид. ғайрат ҳатто дар берунбудаҳоро ба ёрӣ даъват намуд. аммо онҳо ба ин садоҳо сарфаҳм нарафта ҳама гумон карданд ки мушкилӣ шаби арӯсӣ асту баъзан ба домод ба осонӣ даст намедиҳад. дӯстони азиз, иҷаш камтарак бемаънӣ буд, нахондмаш. ниҳоят домоду арӯс хомӯш гаштанду берунбудагон низ нафаси озод кашиданд. давомашро рӯзҳои наздик интизор шавед. даҳми шабака мешавад. барои пешрафти шабака ҳатман лайк ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. ҳарчанд шумо комментария нависед, лайк гузорӣ кунед, обуна шавед ва видеои моро паҳн кунед, ҳамон қадар пешравии мо зиёдтар мешавад. мо барои шумо ҳарчанд тезтар зудтар навор пешниҳод мекунем. барои дастгириятон раҳмат. боқии сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигаҳбонтон бошад.